дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии интеллект шоу даъват мекунам. умедворам ки мисли нашрҳои дигар ҷолиб ва диданӣ хоҳад буд. пештар аз он ки ба ин нашр шурӯъ кунем, мехостам то лаҳзаи омода шудани мизи бозӣ мо дар мавриди мавсими нав баротон қисса кунем ва мо ба қариби мавсими навро шурӯъ мекунем. умедворам ки тимҳои нав, иштирокчиёни нав ва аъзоёни дигари клуби зеҳнии интеллект шоуро хоҳем дид. шумоам агар бисёр шавқ доред ба ин бозӣ, ба умуман бозиҳои зеҳнӣ, марҳамат биёед номнавис шавед, инҷо ҳолнома ва низомномаи бозиро ба даст мегиред ва умедворам ки бо шартҳои бозӣ ошно шуда ба ин маҳфил мепайвандед. мо махсус бозиҳоро баъди соати 17 мегузорем то шумо тавонед ки фориғ аз кор, берун аз кор, беташвиштар ба қавле дар сабти ин барнома ширкат кунед. яъне бо назар дошти он ки аксарияти иштирокчиёни мо нафарони коргар ҳастанд, мо бозиҳоро баъди қисмати анҷоми кори асосӣ мегузорем. хуб, имрӯз дар меҳмонии мо тими изотроп ширкат доранд ва ҳоло шуморо мо бо аъзоёни тими изотроп ошно мекунам ва баъд бозиро шурӯъ мекунем. дар ҳайати ин тим иштирок мекунанд аслиддин нурмуҳаммадов, исмоил исмоилов, муҳаммад обидов, муҳибулло ҳабибуллозода, мудассир холов ва сардори даста мирзо саид мирзоев. хуб бачаҳо, барои шумо муваффақият мехоҳам. умедворам ки қоидаҳои бозиро хуб медонед ва қоидаи аз ҳама асосӣ ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. дигар бо қоидаҳои бозӣ фикр мекунам шумо ошно ҳастед. хуб, фақат як ҷавоб пешниҳод мешавад, фақат капитани команда хоҳад гуфт ки кӣ бояд ҷавоб бидиҳад ва мо ҳам фақат ҷавоби ӯро қабул мекунем. хуб, марҳамат. даври аввал рақами саволи аввалро маълум кунед. саволи рақами 1. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. нақл мекунанд ки дар яке аз тарабхонаҳои Будапешт барои мизоҷон 2 намуди таомнома пешниҳод мешавад. як намуд таомнома барои як гурӯҳи мизоҷон ва як таомнома барои гурӯҳи дигари мизоҷон. шумо гӯед ки ин таомномаҳо аз ҳамдигар чӣ фарқ доранд? ҷавоб омодааст ҷаноби роӣ. ҷавоб омодааст. марҳамат. шумо он вақт як дақиқа вақти иловагиро хоҳед гирифт. марҳамат. ба ин савол муҳаммад обидов ҷавоб медиҳад. марҳамат. ба фикри дастаи мо дар тарабхонаи Венгрия ба мизоҷон 2 намуд гӯем таомнома ё меню пешниҳод мешуд. як меню барои мардон ва як меню барои занон буд. таомномаи занон аз мардон бо он фарқ мекард ки дар таомнома ғизонокӣ, хӯрокҳо яъне калориянокӣ қайд карда мешуд. яъне ки таомномаи занҳо барои он ки занҳо ба ин чиз бисёртар диққат медиҳанд, барои ки парҳеза риоя мекунанд, барои саломатишона хубтар нигоҳ доштанд. саломатӣ барои мардҳо дига дар кор нест, не? барои ҳамин ба таомномаи онҳо ин чиро наменавиштанд, не? аку барои мардҳо парҳез кардан. шояд барои маҳаллиҳо як таомнома буд, барои меҳмонон як таомнома. не. хуб, марҳамат, пешниҳод кунед. марҳамат, пешниҳод кунед. ҷавоби мо ҳамин дар таомномаи занҳо барои мардҳо ва занҳо. дар фарқияташ дар нишон додани ғизонокӣ, калориянокӣ буда. хуб, қабул аст ин ҷавоб. қабул аст. пас чаро дар таомномаҳои ресторанҳои мо нест ҳамин чиз? ё занҳои мо намехоҳанд ки аз рӯи ғизо фаҳманд ки калорияшон чӣ қадар аст? Венгрия ки дар Аврупо ҳастааст, ба фикри ман барои занҳои Аврупо
парҳез кардан. ин гуна ресторанҳо, ин гуна менюҳо дар ҳама ҷо нестанд, ростӣ? ва инам яктанимта ҳамин гуна ресторанҳоро шоҳид шудан мумкин аст. вале ҷавоби шумо дуруст аст. охирам занҳо ба ин чиз аҳамият медиҳанд ва дар менюи мардҳо фақат он ҷо номи ғизо аст дар таомномаашон ва дар идома нарх навишта шудааст. саволи рақами 7. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. кинорежиссёр Питер Гринвей чунин мешуморид ки баъди ихтирои X санъати кино рӯ ба таназзул ниҳод. X гуфта мо чиро дар назар дорем? яъне кинорежиссёр Питер Гринвей чунин мегуфт ки баъди ихтирои X санъати кино рӯ ба таназзул ниҳод. ва X гуфта мо инҷо чиро дар назар дорем? марамат фикр кунед. запис кардан. Не, заминаи актёр худ шуморо гузна мекунад. Дублёр, вариант, дублёр, вариант, дублёр. дин вариант монтаж дар кино. овоз пайдо шуд. Хеле овоз. овоз набуд кинои пешинода мисол. овоз будан бисёри ҳолат буд. овоз Окей. Дига запис кардан. дига вариант кинои запис кино за мекунад, кинотеатр ҳафтод мекарданд тамошо ку мисол кайҳонар новрод да хунача кардистан ку мисол 3D аниматсия Хорошо, буд. 3D аниматсия метонем гуфта 3D аниматсия гуфта метонем 3D аниматсия рафтем бо дарши Цветной вай, Ранг. запись ранга, записи ранга. ранга чи баранга метона ки рӯ ба таназзул биёра санъата можно режиссер ки бошам можно нақши режиссёрӣ то вақт мисол режиссёр шуд набуд чи не пасравӣ охири филма заэн навистан ё ки охири филма ниё кунед аввали филм охири филма бинед ихтирои X мумкин дар реклама бошад реклама реклама ин оз медруи один xbet мебурояд дарода скача реклама як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста ки ҷавоб медиҳад? даруни кинодам реклама муҳтарам ровӣ мо дар асл ба як хулосаи муайян омада натонистем чун як чанд вариантҳо буданд ҳастанд. мушкилӣ дар мо вобаста ба ҳамон худи ҳамин нафаре ки гапа гуфтагӣ аст мо чун намедонем кадом давра дар ин гапа гуфтагӣ аст аз ин рӯ ҳар вариантҳо шуда метавонад. масалан яке аз вариантҳои пайдо шудани овоз дар киноҳо ки аввал киноҳо беовоз буданд масалан кинои Чарли Чаплин ва яке дигар вариантҳо агар ба замони ҳозира гирем 3D аниматсияҳо ки аксарият дар як саҳна як ҳама кино ба навор гирифта мешавад. баъд ин пайдо шудани реклама дар байни киноҳо агарчи ин ба кино шояд ба пир робита надошта бошад. аз ин рӯ хуб чиро пешниҳод мекунем? ба андешаи режиссёр ин пайдошавии X боиси таназзули кино шуда. ба ҳар сурат ин кинорежиссёр ҳамин гуна фикр мекунад. бале гап дар бораи чи аст? ба хулоса ҷавоби мо ҳамин варианти 3D аниматсияҳо яъне ки дар як саҳнаи муайян киноро офарид ба навор гирифтан дар ҳоле ки нақшофаранда дар асл ҳақиқатнокии киноро кам мекунад. ин боиси таназзули синемо шуд. ба фикри ҳамин нафар ба фикри нафар. охирам ҳар фикре ки инҷо пайдо нашавад шумо метавонед бо ин фикр розӣ набошед ва дигарҳо ҳам метавонанд бо ин фикр розӣ набошанд. ва ин саволҳо ба маротиб душвортаранд ба хотири он ки вариантҳои гуногун буда метавонад вале фақат бояд фикри як нафара пайдо кард. ин воқеан ҳам саволо душворанд. хуб ва шояд барои ҳамин шумо муайян карда натавонист.
ӯ дар назар дошт пультро аз телевизор, пульти телевизор, яъне бо пайдо шудани каналҳои зиёд, бо пайдо шудани ин чиз киноро ба таназзул овард ва ин чиз ба назараш боиси таназзули кино аст. Мисли он ки як донишманд гуфтааст ки вақте ки хат пайдо шуд, инсонҳо қобилияти яъне ҳофизаи инсонҳо суст шуд. яъне мисли ҳамин, яъне ки хат пайдо ки шуд, дигар мардум менавиштанд, зарурат ба ёд гирифтан набуд. вале агар хат намебуд, мардум ки ҳама чиро ба ёд мегирифт ва қобилияти ҳофизааш хеле хеле хуб буд. саволи рақами 2 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. соли 1983 мисли ҳама солҳои дигар маҷаллаи амрикои Times ҳама сола дар яке аз рубрикаҳо одами солро эълон мекунад ва соли 1983 ҳамин корро анҷом дода буд. ва таҷриба ин гуна буд ки ҳар касе ки одами сол эълон мешуд, аксаш дар саҳифаи аввали он маҷалла нашр мешуд. ва барои мо фақат соли 1983 бисёр ҷолиб аст. ба назари шумо ине ки одами сол аз рӯи фарзияи маҷаллаи Times дар соли 1983 чӣ ном дошт? марамат? агар ине ки номаш чӣ буд? агар саволфаҳмо аст, марамат як дақиқа вақт фикр кунед. ҷаноби ровӣ як бор дигар ҳамун қисмати охири савола такрор мекардед аз ҷое ки дар охир соли 1983 ғолиби ҳамон озмуне ки ҳар сол эълон мекарданд бо номи одами сол чӣ ном дошт? шумо мақсад ки аввал ҳамин ғолиба дар аввали маҷалла мемондан аст? бале, ҳар соле ки масалан ҳар нафаре ки ғолиб меомад аз рӯи фарзияи одами сол эълон ки мешуд, аз рӯи фарзияи Times дар саҳифаи аввал дар муқова суратша чоп мекарданд. соли 1983 дар муқова чӣ чоп шуда буд? марамат фикр кунед. мо сол ягон рол бозӣ надорам, номи одам эҷода ҳамун солда такя карда ёфтанда ку. ҳамин Боби Фишер ка чемпион шуда буд? Боби Фишер шахматист буд ку? мада як фарқия дорад. ҳар дафъа нигоҳ сурати кунед. одам мегуфтам. ин дафъа фарқия дорад ҳам соли 1983. шояд ягон чиз дигар техника бошад. барои ки чӣ одами сол ягон гуфтааст? чира шуд? Номаш ягон робота Чӣ дошт? Компютер шуда метавонад? не одами сол чиза наметавона, компютер одам нест, хотя робота метавона. ма дар назарам Терминатор нест? терминатор 1991 гаю. ягон спорта дахл надорад олимпиада. нигоҳ ҳамин номҳои англискӣ ку яхе 60 пейҷ саҳифа ном доранд. ма дар назарам ном мемедам 60 пейҷ барои охирон саҳифа дамондагӣ аст. хеле лара пейҷа медонам хеле ном аст. Person ю одами сол чӣ мешава хеле? Human ю human of the year меша. манам хеле вариант ҳост ки last page ном мемедам last page то охирон саҳифа дамонд. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори дастакӣ ҷавоб медиҳад. хоб ба ин савол Аслиддин Нурмаҳмадов ҳаракат мекунад ки ҷавоб диҳад. марҳамат. агар ба хулосе даста чунин аст ки солҳои дигар нисбати соли 1983 фарқият доранд, барое ки танҳо дар ҳамин сол чӣ дигаргунии шудагӣ ҳаст, яъне ки дар ҳамон журнал, дар ҳамон маҷаллаи Times нафареро ё ки ҳамон чизеро ба фикри мо рӯи чоп овардагӣ ҳастанд, шояд ягон техника робот бошад. шояд роботҳо бале дар озмуни одами сол бале робот ҳамин ҷавоба қабул кунем? ихтироъ кардаи робот будам ихтироъ мешавад. кардаи робот. Не, худи робот. худи робот. бале барое ки одами сол гуфтастему ба ҳар ҳол барои чӣ фарқият дорад?
барои ҳамин яке аз ҷавобҳое ки мо доштем ин робот аст. робот аст. Робот ё компютер да? хуб робот ё компютер ин ду чизи аз ҳамдигар фарқкунандаро шумо гуфта истодаед. ино аз ҳамдигар фарқ доранд. шумо бояд як ҷавоб пешниҳод кунед. кӯшиш кунед ки мо дақиқаҳои иловагӣ ҳам дорем, шумо 2 дақиқа вақти иловагӣ доред. агар хоҳед истифода барем. мехоҳед истифода барем? агар истифодаам барем, шояд ҷавоби аниқа ёфта натавонем. фаҳмо. барои ҳамин биёд пешниҳод кунед набошад ягон ҷавобро. Як тахмин мекунем ин тавр бошад. варианти дигар хуб. вариантҳое ки пешниҳод кард аслидин маъқул нашуд ба шумо, не? Капитани команда. мо ҳамчун изофави як вариант пешниҳод мекунем, хулоса яке аслидин мешавад. хуб, маромад. фикри шахсии ман аст ин вариант. Хуб. фикр номи ҳамин одаме ки озмуни сол ҳамчун одами сол ғолиб шид, ба фикри ман last page ном дошт. чӣ ба last page? барое ки маънош охирон саҳифа мешавад. аз номҳои амрикоӣ ҳам хеле номҳо ҳаст. page, саҳифа бар ин ҳам хеле чизо ҳаст. як чизи Google ба фикр мекунем ки page буд. фикри ма қатъӣ шояд номи ҳамон одам last page буд, барои ин дар аввали саҳифа небуд, дар охири саҳифа монда ба номаш тоғрӣ карда. фаҳмо. лекин як назария аст. маромад, хулосаи охир чӣ шуд? варианти яке аст ин робот. робот. ду вариант пешниҳод кардед, аслидин. чаро компютер не робота интихоб кардем? компютер робот дорад мекунад. соли 1983 буданд роботҳо он вақт, не? аслидин? роботизация буданд, лекин дар аввали ҳамун тараққиёти худ дошт. ине ки барои ҳамин шояд ки робот. Шояд, бале. Компютеро хеле пештар буданд, солҳои 40 чанд намедонам, не? Бале. хуб, ҷавоби шумо ин робот аст. одами сол, маҷалаи Times. бубинед аҷоиб. одамо шояд ки ҷанҷол карда бошанд ки чаро робот, чаро компютер. бояд гӯям ки шумо ҷавоби дуруст доштен, вале пешниҳод накардед. ҷавоби робот ҷавоби нодуруст аст. ҷавоби дуруст компютер буд. компютер буд одами сол. эълон шуда буд аз ҷониби маҷалаи Times соли 1983. саволи рақами 8. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. он марди фаронсавӣ вақте ки ғизо мехӯрдааст, ҳар куҷо ки ғизо мехӯрда, дар хона, дар намедонам ошхона, қаҳвахона ва ҳар куҷои дигар, ба таҷҳизоте ки болои миз буда хеле мушикофона назар мекардааст, аҳамият медодааст, таваҷҷӯҳ мекардааст. чаро ӯ ба асбобу анҷоме ки рӯи миз гузошта шуда буд ин қадар мушикофона таваҷҷӯҳ мекард? як марди фаронсавие. маромад, 1 дақиқа вақт доред, фикр кунед. пеш эйфел ба ниё кара худ дар ресторан таом мехӯрд маъқул дигар чизе таҷҳизоти болои ҳамчунон аҳамият медод. чӣ бад мушикофона чи? бо диққат шояд вақти интерес қад нигоҳ барои ки мекуфт барои худаш ҳамон чиз ягон чизи қиматбаҳо шояд. мисол ту дар даруни эйфел таом мехӯри, значоки эйфел истодагӣ хи аҳамият метиҳӣ. ту дар даруни ҳамин истодагӣ дагӯё вай шакл майда карда шуда. ин вариант наметавонад ки ҳам дар хона, дар ресторан. Дар хона, ресторан, любой ҷое ки мехӯрад болои ҳамҷар аҳамият медодад. чанги болои миза нигоҳ мекард ки чиқадар таҷҳизот. охир любой таҷҳизоти болои миз, любой талерка худ ҳамин таҷҳизот метавонем гуфтам имнӯро, не? таҷҳизот дигар чизе болои миз деч набуд. аз ин тараф боша корча, аз ин тараф мушт, ҳамина дурустиша аҳамият медод. этикара нигоҳ мекард.
бо чӣ вариантиш наметавонад? хонада чӣ фарқ хонада як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. ба ин савол муҳибулло ҳабибуллозода ҳаракат мекунад ки ҷавоб диҳад. ба андешаи дастаи мо оид ба ин савол якчанд посухҳои ҷавоб буданд ва яке аз вариантҳои он ин барои ҳамун диққати риояи этикет ки ҳамун гӯем корд ва паншох ё вилка мегӯянд ки дуруст ҷобаҷогузорӣ карда шуда бошад ва ин яке аз вариантҳо буд. яъне мехост аҳамият бидиҳед ки оё чангаку қошуқу ино дар ҷои худ ҳастанд ё нестанд? дуруст аз рӯи этикет чӣ хел аст бояд яъне аз рӯи этикет ҳама ино ҷо доранд ба назартон? аз тараф бо дасти росту чап фаҳмом. тарафи дасти руст мешавад, вилка дасти чап мешавад. стакан тоза яъне бисёр мехост фаҳмад ки оё ҳама таҷҳизот дар ҷои худ ҳастанд ё не? дуруст ҷобаҷогузорӣ шуданд. дуруст ҷобаҷогузорӣ шуданд ё не? мудирияти ҳамаи буданд. ин яке аз вариантҳо буд, лекин инҷо дигар вариантҳо буданд ки оё ҳамун харидори махфӣ ё ки ҳамун гӯем баҳодиҳандаи ҳамун хизматрасонӣ бошад ошхона, лекин инҷо варианте ки дар хона низ ҳамин корро анҷом медод, камтар монеагӣ шуд барои мо ки агар харидори махфӣ бошад дар хона ин гуна амалро анҷом додан моҳият надорад ё ки ҳамун баҳодиҳандаи ҳамун маркази хизматрасонӣ ҳам бошад гӯем тарабхона анҷом додан ин амал дар хона гӯем қадар моҳият надорад. хуб барои ҳамин яъне ки шумо фикр кардед ки ин тарзи ҷобаҷогузории таҷҳизота мехост шоҳид бошад, бубинад, бовар кунад ки ҷобаҷо гузошта шудааст, не? ин посухи мо пурра гӯем ба ин посух мо такя намекунем, аммо аз ноилоҷия аз лиҳозе ки дигар вариантҳо Нест. аз рӯи мантиқ камтар ин вариант дурусттар омодаем. хуб ҳоло би фикр мекунам ки ҷавобтонро мо қабул мекунем. ин ҷавоба қабул мекунем. яъне ин савол ба ҳамин ҳад бисёр содда буд, не? ки оё дар ҷои худ аст чангаку корд ё не? хеле яъне ки содда буд. ҳамин тавр? мо ҷавоби шуморо албатта қабул мекунем, ихтиёри шумо аст, қабул мекунем ва бояд гӯям ки ҷавоб дуруст нест. ҳоло як ҷоя меёбем. умуман аз нафароне ки аз фаронсавиҳои бисёр машҳуре ки ба ғизову ба микробиологияву ба ин чизо таваҷҷӯҳ доштанд мешиносед ягон нафара? ки оли номаш дар тамоми қуттиҳои ширам навишта шудааст. қуттиҳои шир? бале. масалан дар ҳама маҳсулоти ширӣ номи ягон нафара шумо мебинед. ҳатто ширкатҳои мо ҳам менависанд номи ӯро. бояд ҳол омад ягон чӣ? луи пастер боядатон омад? пастеризатсия албатта. луи пастер буд ин марди фаронсавӣ ва худаш микробиолог буд ва ӯ дигар бархурди дигар карда наметавонист. ва ҳатман бояд ки ба ҳамон чӣ бояд аҳамият медод ва ҳар чӣ ки ба назар метофту ҳар чӣ ки уман як нафари бисёр эҳтиёткор будааст, барое ки ӯ микробиолог буд, яъне як нафаре ки оли бо номи ӯ ҳамон раванди пастеризатсия иртибот дорад ва дар маҳсулоти ширӣ ҳам менависанд ки аз шири пастеризатсия шуда таҳия шудааст ё истеҳсол шудааст. хуб ин марди фаронсавӣ ҳам аст. вақте ки мо дар савол калимаи фаронсара гузоштем фикр кардем ки шумо олӣ меёбед, аммо хеле аст ки шир нахӯрдем ба фикрам, не? албатта ош ва гӯшт хубанд, лекин камкам бояд шир ва маҳсулоти ширӣ ҳам истеъмол кард. саволи рақами 6 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як вақт як журнал ё маҷаллае нашр мешуд таҳти унвони витамин Д ва
аҷоиб ин буд ки ин маҷалла барои занҳо набуд, барои мардҳо набуд. Ин маҷалла барои онҳое буд ки анҷом додани ҳамон корро дӯст медоштанд ва мехостанд ки ҳамон чиро ёд бигиранд. Чиро ёд бигиранд? маҷалла барои онҳое буд ки мехостанд ки ҳамон чиро ёд бигиранд. Чиро ёд бигиранд? ва ин маҷалла ном дошта витамин Д. савол фаҳмост? фикр кунед, чиро ба воситаи ин маҷалла мардум ёд мегирифт? маромад. Витамин Д барои туристо касари синга нашуданд. Офтоб аст. Кӯҳнавард значит. кадом вақт офтоб мегирифта? Загар гирифтам. барои обозикунӯ шиноварӣ. Кӯҳнаварду туристо. дуруст. кӯҳнаварду туристо. Кӯҳнавард турист. Чӣ бай? Серфинг. Чӣ бай? Охи бай ку навал нахс бай. Баъд праваи Д чи бу? Права. Категория Д. И точно витамин да дахл дорад ки не просто рубрика назар. Барои ёд гирифтани ҳамун чи журнал меомаданд. ҳамун корро ёд гирифтан ва кадом корро ёд мегирӣ? Шиновариро ёд мегирӣ ки мошинакунӣ ёд мегирӣ ё ки серфинго ёд мегирӣ? бо чи бо берунаи Витамин Д фақат офтоб намешавад? офтоб не як витамин аз замин мумкин просто бисёртар офтоб мегирам. Кӯдак нигоҳ кунӣ чи? Не ки витамин Д барои кӯдак бисёртар вард дорад ака. барои чӣ? Барои ки як намуд кӯдакҳое ҳастанд ки касаланд. Ами витамин бале. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад, ки ҷавоб пешниҳод мекунад? ба ин савол акай Аслиддин ҳаракат мекунад ки ҷавоб диҳад. маромад. дар ҳамин вақт бисёр вариантҳое ки доштем баҳс кардем ва онҳое ки ба мо наздиктар буданд вобаста ба ҳамин чӣ гӯям ду тарафи ҳолат аст. Якум ҳамун чизе ки бевосита ба ҳамин худи витамини Д алоқамандӣ дорад. масалан иҷа чӣ шуда метавонад? тарзи дуруст истифода бурдани офтоб, загар мегӯянд ба забони русӣ ки аслан витамини Д аз ҳамин гирифта мешавад. ё ин ки витамини Д аслан барои кӯдакон бисёртар зарур аст ки барои гирифтор нашудан ба бемории рахид оварда мерасонад, норасогии ҳамин витамин. шояд ба нафароне ки бо нигоҳубини кӯдак машғул мешаванд лозим бошад. вариант шуда метавонад сайёҳ, кӯҳнавард, мисол тарзи дуруст истифода бариша ки вақти баромадан ба кӯҳ бисёртар таъсири нурҳои офтоб баланд мешавад ва тарафҳои ғайри маҷозие гӯем мешавад. масалан чизе ки вобаста ба ҳамин кӯмак мерасонад. масалан чизе ки бо ҳарфи Д алоқамандӣ дорад. фарз кардем ба забони англисӣ агар як намуди варзиша гирем, денсинг мешавад, мисол рақса ёд гирифтан. шояд ҳамин чиз бошад. шояд омӯхтани гирифтани шиносномаи ронандагӣ бошад, мисол бо ҳамун категория Д мувофиқат мекунад. ё ин ки омӯхтани забон бошад. мисол забони шояд данягӣ бошад, шояд немисӣ бошад ки дойч мешавад ба забони англисӣ. ҳамин қадар вариантҳо ҳастанд. хулоса кадом вариантро акнун пешниҳод мекунед? кадом варианта мо қабул кунем? агар имконияти равшанӣ андохтан бошад беҳад хурсанд. акнун кӯмак метавонад як чӣ бошад ки дар миёни баҳсҳое ки шумо доштен, вариантҳое ки шумо фикр карден ва суҳбате ки шумо доштен, варианти дуруст буд. шумо фақат ҳамон варианта пайдо кунед ва пешниҳод кунед. маромад. гап сари ё ки ҳамин гирифтани омӯхтани чиз денсинг рақс меравад ё ин ки ҳамин витамини И омӯзиши инглиш, витамини Д омӯзиши дойче нисбатан қонеъкунанда метавонад бошад. хоб так как ҳамин рақса журнал қати омӯхтан қинда мо хулоса мекунем ки шояд ҳамин витамини Д
яъне ки нафарое ки мехоҳанд забони немисӣ омӯзанд ҳамин маҷалла барои ҳамоно на ба зан аст на ба мард забономӯзӣ ба ҳама хуб фаҳмо яъне ки дойче фаҳмо фикри ки яъне ин маҷалла барои омӯзиши забони олмонӣ аст яъне ки шояд витамин д метавонад витамини Хуб, инглис бошад мисол ин варианта қабул мекунем ин варианта агар шумо хоҳед қабул мекунем гӯед ки варианти охир аст қабул кунед қабул мекунем ҳамин вариант бигзор ҳамин варианти омӯзиши забони омӯзиши забони олмонӣ бошад ба ҳар сурат витамин ин забономӯзӣ ин витамин аст ва ин ба саломатӣ фоида дорад ҳамин шумо хел фикр мекунед не хуб ба ҳар сурат оли бинандаои мо ҳам хандидан ва онҳо оли намедонанд ки ҷавоби шумо комилан дуруст аст вақадам де ҳамон дойче ки шумо дар назар доштед ҳамин аст яъне ин маҷалла барои омӯзиши забони олмонӣ буд тамом саволи рақами 9 як марде дар канори дарёи Москав зиндагӣ мекард ва як вақт мушоҳида мекунад ва ба хулоса меояд ки хонаи ӯ аз ҷои таҳсилаш дуртар мешавад. чӣ гуна ин тавр шуданаш мумкин аст дар ҳоле ки ӯ хонааш иваз накардааст? яъне як нафаре ки дар соҳили дарёи Москав зиндагӣ мекард як рӯз ба хулосае меояд ки хонаи ӯ аз ҷои таҳсилаш дуртар шудааст. чӣ гуна ин тавр шудан мумкин аст дар ҳоле ки ӯ хонаша иваз накардааст, нафурӯхтааст, накӯчидааст? хуб гап дар бораи чӣ меравад? узри зиёд ҳамин ӯ пайхаст мебарад ки аз ҷои таҳсилаш бале яъне аз донишгоҳаш аз мактабаш аз муассисаи таълимӣ аст аз ҷое ки таҳсил мекард алоқамандӣ дар дарё барои дур шудан давлата аз рӯи ҳамун дарё ҷудо мекунанд метавонад ки ин дар гашар шавад ва метавонад дар соҳили дарёи Москва гуфтеста Москва да тамом визуальная ҳамин чиз визуальная аз ҳисоби штикати рафта бибиёд шояд штикати бошад ҳамон соҳилам фарқ мекунад як ҷавоби дигар шояд ки об кам мешид ва мегзашт дарёра шояд ки об зиёд мешид ва ягон раи дига хати мерафт фикри ман ки аз ҳисоби ҳамон каму зиёдши соҳили баҳр як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста кӣ ҷавоб медиҳад? хоб ба ин савол Аслиддин Нурмаҳмадов ҷавоб медиҳад. хуб вақте дар бораи ҳамон масофаи аз хона то ҷои таҳсили ҳамин мард сухан меравад мо ба фикри мо як ҷавобе омад ки шояд ҳамин чиз вобаста ба сатҳи оби дарёи Москав алоқамандӣ дорад. хуб ҳамон худи баландии об дар вақте ки зиёд мешавад ба назараш дуртар метобад, камтар мешавад, наздиктар метобад. яъне ки ба об вобаста аст. бале каму зиёд шудани сатҳи об дар дарёи Москав. бале хуб ки ҳоло аз мени шумо донишҷӯ аст? донишҷӯ як нафар. дуно субҳ ба дарс меравед не? бале аз хонаи шумо то ҷои таҳсилтон чанд километр аст тахминан? ё чанд истгоҳ аст?
1 соат вақт тақрибан мегирад. ваҳ 1 соат вақт шумо аз беруни шаҳр меоед бале, қариб. ва ҳоло ягон бор ҳис накардед ки ҷои таҳсилтон аз хонатон дуртар мешавад? хел эҳсосот набуд, не? Не. набуд. вақти дарси душвор бошад. бо чӣ меоед шумо? бо мошини худатон, бо автобус, троллейбус, бо чӣ? Не маршрутка хати. бо мусофирбарои хурд меоед. Бале. бояд гӯям ки ҷавоби шумо дуруст нест. варианта иваз. шумо вақте ки ҳаракат мекунед чиро ба назар мегиред? тасаввур кунед пеш тиреза нишастед, чиро ҳисоб мекунед? истгоҳҳоро, деҳаҳоро, номи деҳаҳоро чиро ҳисоб мекунед? ҳисоб не, хай нигоҳ карда. нигоҳ карда меоед ва медонед ки баъди чанд истгоҳ шумо бояд фароед, не? Фикр паришон. ана ҳамин мардам як вақт ба хулоса меояд ки хонааш аз ҷои таҳсилаш дур шудааст. вақте ки дар ҳамон масире ки ӯ ҳаракат мекард бо метро 2 станция иловагӣ зиёд мешавад ва ӯ ҳамеша ҳисоб мекардааст ки барои мисол баъди 3-4 истгоҳ ӯ мефарояд ва вақте ки 2 станция зиёд мешавад аллакай дар 6-ум истгоҳ ӯ мефаромад ва ҳамин тавр фикр мекард ки гӯё хонааш аз ҷои таҳсилаш дур шудааст. ин пайдо шудани 2 истгоҳи дигар ё 2 станцияи дигар дар метро аст ва ин станцияҳо ном доштанд Фрунзенский ва станцияи метро университет ҳамин гуна ном доштанд. саволи рақами 10. як вақт вазорати кишоварзии Якутия ба сокинони маҳаллии он минтақа ҳамон корро меомӯзонд. чӣ корро меомӯзонд? як вақт вазорати кишоварзии Якутия барои сокинони маҳаллӣ ҳамон корро меомӯзонд. чӣ корро меомӯзонд? марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. парник сохтан. хисорот чӣ хисорот оварда метавонад? барои чӣ маҷбур мекунад? чӣ хисорот оварда? сел, об. камонгарӣ дошт, чтобы фишикот парондана метавонад парондана малах дар гармӣ зиёда парондана барои ҳайвонот Якутия камонгарӣ ҳама ҳамира ҳал мекунад. малах дар хунукӣ наметавонад шуда. не малах шикори буқаҳои даккӯҳӣ буд. як чизеро маҷбур кардан ёд додан омӯзондан чира ёд мекунад? намешин хисорот мешид значит ягоном зарар дидестам уже маъданҳо пурҳо барои зиёд кардани ҳосилнокӣ агар накунад ҳама метавонад. вазорати кишоварзӣ аст ки уже дуруст вазорати кишоварзӣ боз чиш наметавонад вариант киштукор чия? як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат. исмоилов ҳаракат мекунад ки ҷавоб диҳад. марҳамат. чӣ кор метавонад шуда барои омӯзонидани мардуми маҳаллӣ? фикр кардем Якутия як ҷои хунукӣ аст ва ба ҳамин фикре омадем ки яъне ки чӣ гуна тарзи дуруст сохтани гармхонаҳо, яъне ҳамун парникҳо барои нигоҳ доштани меваҳо, сабзавотҳои худашон дар вақти хунукӣ. ҷавоби мо дуруст сохтани гармхонаҳо. дуруст сохтани гармхонаҳо. яъне он ҷо ҷои сард аст. бале. ҷангалу биёбону хуб як яъне ки марғзору минтақаи вай аст ва аз ин рӯ он ҷо дуруст сохтани гармхонаҳоро барояшон меомӯзонданд. як вариант дигар аст таҷриба ки одатан дар мо ҳам низ рух медиҳад ин корҳо. хуб ин ҳамон тарафҳои балҷувонда баъзан чандин солҳо гузашта эълони хукпаронӣ буд, яъне ки касе ки шикор карда метавонад барои ҳифозат яъне ки шикорчиҳо
аз ҷада мақсад вазорати кишоварзӣ маҷбуран аз камонварӣ омӯзиши камонвариро дар сатҳи касбиёт медоданд то ин ки аз ҳуҷуми ҳамон ҳайвонҳои даҳшӣ ки хисороти калон меоварданд ба ҳосилот меомаданд мехӯрданд. хуб ин ҳолатҳо ҳам буд. ва онҷо дар якута чӣ парвариш мекунанд ба назари шумо? аниқ гуфта наметавонем чӣ парвариш, лекин тахмин ҳамин логика қати ҳамин мантиқ қати наздик. тахмин, бале. ҷавоби шуморо қабул кунам? варианти вай нест. марҳамат. ҳамин варианти камонвариро омӯзиши камонварӣ. омӯзиши камонварӣ ба хотири ҳифз аз ҳуҷуми ҳайвонҳои ваҳшӣ. чӣ ҳайвони ваҳшӣ? шояд хирс бошад, шояд гург бошад. шояд гург бошад. ҳамин варианте қабул мекунем. яъне варианте ки ҳамдастаи шумо пешниҳод кард, ин варианте қабул намекунем, не? На. хуб, ин вариантро қабул мекунем. ба ҳар сурат вазорати кишоварзӣ, хоҷагии қишлоқ, омӯзиши камонварӣ ва яъне безарар кардани гургу хирсу ҳар чизи дигарро меомӯзонд. вазорати мудофиа не, комиссарияти ҳарбӣ не, вазорати хоҷагии қишлоқ ин корро мекард. ҳамин вақте гап дар бораи шикор меравад, онҷо гап дар бораи аслиҳа ҳам бояд биравад, дар бораи тиру туп ҳам бояд биравад, не тир бояд биравад. ва барои ҳамин ин вазорати хоҷагии қишлоқ аст. ҳамин тавр иваз намекунед ҷавобо? ҳамон ҳози шикора иваз хуб, агар иваз намекунед, пас ҷавоби шумо қабул аст ва дуруст аст. воқеан барои онҳо шикори гургҳоро меомӯхтанд, то гургҳо ба замину хоҷагии онҳо зарар нарасонанд. ва вақте ки диданд ки онҳо аз меъёр зиёд шуданд, дигар масалан кадом як мақоме наметавонад ки пурра ин корро анҷом бидиҳад ва масалан соати 2-3 шаб дар деҳаи инҳо бишинанд, варианти беҳтар ҳамин аст ки худи мардуми ҳамон деҳоту мардуми минтақаро ин корро барошон биомӯзонанд. яъне варианти мантиқан дурусташ ҳамин буд. саволи рақами 5 таваҷҷӯҳ кунед ба саволро барои мо Фаррух Валиев фиристонда аз ноҳияи Тимур-Малик. ӯ дар мавриди даргузашти Владимир Висоцкий навиштааст ва навиштааст ки ҳамон вақт рӯзи дафни ӯ воқеан баъзе ҷоҳо комилан холӣ шуданд, дар ҳоле ки рӯзҳои дигар пур буданд, пур аз мардумон буданд ва ҳамон рӯз комилан баъзе ҷоҳо холӣ шуданд. куҷоҳо холӣ шуданд ҳамон рӯз, рӯзи дафни Владимир Висоцкий? он ҷойҳо комилан холӣ шуданд, қариб ки холӣ шуданд. гап дар бораи куҷо меравад, яъне куҷоҳо буданд ин ҷоҳо. марҳамат, фикр кунед. ягон одами машҳур аз дунё гузарад, ҳамон ҳолат мотами ҳамон одам чӣ хел мегузарад? киё мебиёд? ҳама бозор, сартарош хона, мактаб, детсад, театр. театр ҳама вақт пур нест ку. театр рӯзи не ҳамон коргарошон, кормандон нашон. радио кор накарда, ҳатто радио кор накарда. радио телевизион нест худаш. уҷа холӣ шид, абиса ки пираям уҷа. бозор чӣ? охи бозор ва ягон фурӯшанда набуданд ки бар ҳамаш то бираванд. ҳамкорон бе телевизион вобаста, ҳатто телевизион сигареткаша боша ва хеле овозиш хеле бидку хеле рокада мехонда ҳатто он ҷой холӣ шуд, фақат пур одам будаст. дар обични рӯзо пур
фақат ҳамон рӯз холӣ шудагӣ бошад. марҳамат, 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Ки ба савол ҷавоб медиҳад? ягон ҷавоби қонеъкунанда барои худ надорем. хуб, чун Высоцкий худ ҳам менавист шеър ва агар хато накунам ва месароид як овози хеле ва актёрам буд. ҳунарманд. хуб, рӯзҳое ки одатан пур буданду дар рӯзи дафни ӯ холӣ шуданд, дар рӯзи дафни ӯ холӣ шуда куҷо буданд? агар бо назардошти шахсияти Высоцкий гӯям, ин ҳамон ҷойҳои фарҳангӣ метавонад бошад. Телевизион, радио, театр. Лекин телевизион, радио, театр, толорҳои консертӣ, ҳамин гуна. хуб, кадом ҷавоба пешниҳод мекунед бачаҳо? ё толорҳои консертӣ ёки театр. толорҳои консертӣ ё театр дар маҷмӯъ муассисоти фарҳангӣ. ҳамин тавр? ҳама инҳоро мешавад бо ҳамин мафҳум ифода кард, муассисоти фарҳангӣ. хуб, ман мехостам ки шумо барои капитани командатон як бор кафкӯбӣ кунед. ин ҳам ту барое ки ӯ хурсанд бошад, вагарна ҷавобаш дуруст нест. вале ба ҳар сурат албатта баротон вақте кафкӯбӣ мекунанд, ин бисёр аҷоиб аст. хуб, ба ёд биёрем ки Высоцкий 25 июли соли 1980 даргузашта буд. чӣ гап буд дар шӯравӣ дар Москав? соли 80 ба 22 иртибот дошт. тобистон ёки олимпиада буд. Варзишгаро. бале, мардум мерафтанд тамошо мекарданд толори варзишӣ. ҳамон рӯзи дафн мардум куҷо рафтанд? Ҷаноза. ба толорҳои варзишӣ нарафтанд қариб, ки ба хотире ки як шӯҳрати фавқулода дошт, яъне мардум зиёд таваҷҷӯҳ мекарданд ба ҳунару истеъдодаш ва мардум ҳамагӣ рафтанд он ҷо ва холӣ монд ҳамон толорҳои варзишӣ, яъне муассисоти варзишӣ ки он ҷо мусобиқаҳо мегузаштанд. хуб, ин ҳамон рӯзҳои олимпиада буд. рӯзҳои олимпиада буд. саволи рақами 4 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. яке аз пойтахтҳои аврупоӣ, ширкати сайёҳӣ, мардуми зиёд ба он ҷо муроҷиат мекунанд ва як хизматрасонии аҷоиб дорад ин ширкати, яке аз ширкатҳои сайёҳӣ ва шояд якчанд ширкати сайёҳӣ ҳамин гуна хизматрасониро дошта бошад. ва ба ин намуди сайёҳат фақат ҷалб мекунанд нафароне ки комилан ҳушёранд, яъне чизе аз машрубот истеъмол накарданд ва оное ки аз андоза зиёд фарбеҳ ҳастанд, онҳоро барои ин намуди сайёҳат ширкатҳои сайёҳӣ ҷалб намекунанд. гап дар бораи чӣ намуди сайёҳӣ меравад? парашют паридан ё ин ҷо гап дар бораи яке аз пойтахтҳои аврупоӣ меравад. марҳамат, 1 дақиқа вақт фикр кунед. рафтем вариантҳо бачаҳо: парашют, альпинизм. Пойтахтҳои Аврупо, пойтахтҳои Аврупо саёҳат кардем. баландӣ баромадан дар санамӣ чӣ? Фарбеда ки чӣ проблемаи фарбед ҷое ки ҳаракат паракат ба шикор рафтан бо як не шояд не ниё кунед амира на ҳама ширкатҳо мекунанд. фаҳмо як чиз на ҳама редкиш метавона кардан. банги ҷамъ чи айпод мепартанд ки хеле то мехеле меравад. аттраксион ая болои мост мепари хеле аттраксион. бо чӣ вариант намекунад? ҷое ки маста намегиранд, фарбия намегиранд, ягон вайкати меравад. сервиси аҷоиб. обозӣ
шикора навистем гуфтагиш шикор сайёҳӣ да шикор ягон ҷое ки гурехтан дар хор мешафа қафошон ҷанҷол як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марамат. хоб ҷаноби ровӣ одатан вариантҳое ки мо байни худ муҳокима кардем ин ҳамон ба қавли развлеченияҳо ё ин ки ҳамон машғулиятҳое ки нисбатан хатарнок. масалан яке аз ҳамонҳо банги ҷамп аст. аз як по мебанданд аз болои мост мепартоянд хеле яке аз парашют паридан ё ки қайиқати ягон намуд чӣ карданд ки дар онҷа одами ҳушёр дар кор аст ва фарбе шояд ё ки ба баландӣ баромадан ё ки аз кӯҳ медаванд мепаранд хеле. хуб параплан ҳамин марамат кадом ҷавоба пешниҳод кунам? ба ҳар сурат мисли ҳама ҷавобҳои дигар якчанд вариант пешниҳод кардем ва инҷо мо якеро бояд. лекин нуқтаи муҳим ин ки ҳамин намуди хизматрасонӣ яъне ки сайёҳиро на ҳама ширкатҳои сайёҳӣ доштанд. албатта дар ин пойтахт шояд якчанд ширкат дошта бошад, зеро ки инҷо ҳамон як каличае дар ҳамин мафҳум ноҳуфтааст. яке аз кишварҳои аврупоӣ аст. вобаста ба одамои ҳушёр будан ин яъне ки талаботшон ҳамин гуна буд ки агар касе ҳушёр намебуд, яъне махмур мебуд ё чизе нӯшида мебуд, ба ин намуди саёҳат ӯро ҷалб намекарданд, албатта барое ки ӯ махмур аст. ҳушёриё ин ки маст набудан ин ба зиёрати маконҳои муқаддас метавонад рабт дошта бошад. хуб марамат бачаҳо, шумо фурсат дигар барои фикр кардан надоред ва мо ҷавобҳои шуморо мунтазирем. ман ва тамошобинон то лаҳзае ки шумо ҷавоби охира фикр мекунед, ман боз як бор дигар ёдрас мешавам бинандаои азиз ки мо ба қариби мавсими навро шурӯъ мекунем ва бисёр мехостем ки гурӯҳҳои навро бубинем. албатта гурӯҳҳои дигар ҳам метавонанд ки иштирок кунанд. хуб ба ҳар сурат намояндаҳои касбу кори гуногун, модарои азиз, хоҳарои азиз, намояндагони вазоратҳо, коргоҳҳо, ширкатҳо, марҳамат биёин ва ин ҳам як таблиғи коргоҳи шумо хоҳад буд ва ҳам як фурсат барои истироҳат кардан, барои машғул шудан ба як ки кори воқеан ҳам зеҳнӣ ва ҷолиб. мо сабтҳоро махсус ба хотири он ки аксарият мардуми коргаранд баъди соати 17 мегузорем то барои шумо мувофиқ бошад ва фикр мекунам ки мавсими нав боз ҳам ҷолибтар хоҳад буд ва дар ин мавсим низ ғолибони 3 ҷои аввалро мукофоти пулӣ интизор аст. марҳамат бачаҳо. ин ҳамон чиз бозии каррида, иштирок дар бозии каррида. бозии каррида бисёр аҷоиб аст онҷо, аҷоиб аст. нафарони фарбе ҳамонҷо давида ки наметавонанд, метавонанд ки осеб бибинанд аз шохи говҳо, не? ва ҳам нафароне ки махмур ҳастанд метавонанд ки дигар ба ҳалокат ҳатто берасанд. хуб, каррида ин ҷавоба мо қабул мекунем ва бояд гӯям ки ҷавоби дуруст нест. мо инҷо агар испания мегуфтем, не? мас мегуфтем испания. вақте ки ман агар гӯям ки ин пойтахт Стокгольм аст, Шветсия аст, шумо чӣ ба ёдтон меояд? чӣ? на, як чизи дигар аст. саёҳат онҷо мардуми махмурро намегирифтанд ва фарбеҳоро ҳам намегирифтанд. барои мисол мегуфтанд агар аз 120 кило фарбе бошед шуморо намегирем. наметонистанд ба ин намуди саёҳат ҷалб шаванд. киҳо буданд? Шветсия. Карлсон гӯям чӣ ба ёдтон меояд? поход по крышам что ли? бале, саёҳат дар болои бомҳо. барои ҳамин нафароне ки хеле фарбе буданд онҳоро намегирифтанд ва ҳам онҳое ки махмур буданд. шумо фаҳмидед ки барои чӣ аст. ин як намуди саёҳати аҷоиб аст ки баъзе ширкатҳо пешниҳод мекунанд ва рӯрӯи бомҳо мегарданд ва аз болои бомҳо яъне атрофа тамошо мекунанд. хуб, воқеан дар дунё саёҳатҳои гуногун, ҳатто меҳмонхонаҳои гуногун, ҳатто сайёҳони гуногуну аҷоиб хеле зиёд ҳастанд. бозитон бисёр хуб буд. ҳисобам аз ҳисоби бозиҳои дигар, командаҳои дигар, тимҳои дигар фарқкунанда буд ва ҷавобҳои шумо
аз онҳо яктоӣ ва дутоӣ зиёд буд. ҷавобҳои дурусти шумо. изотроп ном доштин гурӯҳ. Ташаккур мегӯям барои шумо бачаҳо. ташаккур барои бинандаҳои азиз. сипос ба муаллифони саволҳо. то суҳбати дигар, Субҳон Ҷалилов будам. Комёбу муваффақ бошед.